Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Ин субҳи саҳар не уже обед шудаги аст, соат 11-12. Ман инҷода камтар гӯшт буд. Рости гап, ман агар гӯштро ай морозилник гирам ва агар зиёдтӣ кунад дуюм бора гашта масалан морозилник да намепартон, дуюм бора заморозка намекунамша, ягон чи мепазмша ё ки ягон вай мекунамша. Барои мин ин дафъа 1-2 пакет гирифта будам ва як пакеташ монда буд ва гуфтам биё вай кунам, шунам хеле тифтелки ай фрикаделки аям хеле чи хеле ки мебинен инҷода ман гӯшт пиёза ай мисаробка гузарондам ва сухариҳое ки тайёр кардаги будам ай мисаробка низ гузарондам, қатъи омехта карда ҳамаша ва инҷа як дона тухм бози ҳамаша вай мекунем, омехта мекунем, намак, мурд, чум хеле чизои низ меандозем ҳатман ва шарик карда мемонем. Масалан ин ҳамаш бисёри бад мешад, лекин ман давай тахтача гирифта ҳамахе морозилник да мемонам. Каян ки масалан бо ягон мастоба ё ки ягон авқоти сиёҳ кунам, ҳамахе мегирам заморозка, яъне вай тайёр, заготовкаи тайёр барои хӯрок мегирам, меандозам. Дӯстони азиз, ман ҳам хел шудам, камтар истодам, бинед сахт шудаги ҳастай. Ҳоз якум мебинем кружочек метунем мемонем шуна. Стирка кардам, офтоб кардам шуна берунда ва инҷо чихала ҳавз як бора ман вай кӯҳҳоё бинем дӯстони азиз, чихала несоз нишон медим на абр ва кӯҳҳо аҷоиб буд. Анна мехелам дӯстони азиз, ҳозир вай офтоб кардам, бинам гуфтам чихел вай кӯҳҳо да офтоб намоён, ҷо абр ҳаво гирифтагӣ ин тараф. дӯстони азиз, хонаи мо ҳам хел бӯи тоник кадестай ки дилам беҳазур шудестай ай бӯи вай тоника. Кӯдако ман ҳамин тоника ва ина пол нисти тамом карди. Шумо ина дар чӣ шабиден иқа? Ман ҳамин тоника пол нисти ҳамахе намедонам дар куҷо шабиде. Ҳамахе хона бу. Маладес бу кадестай ки соат 10 шудаи мода. То ҳол кӯдако хоб нестан, ин абетино камтар хоб рафтаги буданд. Барои ҳамин шаб да то соати 11-12 шаба мо мешинем ҳамахе. Режим мо ҳамахе вайрон шудестай. Ана мехел шавҳарам интизор. Онҷа камтар картошка кардаги будам. Ман картошка кардам ва гуфтам ки шумода нишон метиҳам ва фикрома гап мезанам ки аёдам бурома медсестра омадак. Охирон капелницашон очам кардан. Инҷа сабзи тоза карда мондам, дадам ош заказ кардан ва инҷа камтар картошка вай кардам. Хеле ки гуфтам тайёр кардам барои кӯдако. Ужунда кӯдако хӯрда бо камтараш барои шавҳарам трезаҳои мо арақ карда.
Ana mixil. Ana mixil do'stoni aziz, یکی از تماشاگران نوشتن که 5 نیلوفر چخل نغز شوهرتون کی مثلا موندیان کی خشتامانشون انا نامی شوهرم گرفتم که اومده کی اومده؟ дар бораи вай дӯстони азиз ҳамчишта гапам занам барабарам ҳама кӯдако рафтан ки шавҳаратон мондан хуштоманашон омада пешонда на ҳар кас мемонад. дар ҳақиқат ҳамин хел ҳастай дӯстони азиз ва ман худо ба ҳазорон бор шукр мекунам ки шавҳари ман беҳад одами хуб ҳастанд. умуман ягон гап намезананд ки масалан хонаи очад рафтӣ нарафтӣ масалан ё ки напурсида рафтӣ. ман ҳатто мешавад ки масалан ягон вақт мешавад ки ҳамхел мехезаму мерам пеши очамшон ва телефон мекунам меам ки ман хонаи очам шондам. намегӯям ки масалан барои чӣ рафтӣ ё ки барои чӣ напурсидӣ. ҳамахелӣ худо ба ҳазорон бор шукр мекунам ихелӣ чизошро. шавҳари ман ҳеҷ вақт гап намезанад. падару модар кае биён раванд ё ки мо равем умуман гӯем ҳечӣ намегӯям. худо ба ҳазорон бор шукр мекунам. чашм нарасаду лекин дар ҳақиқат бохай ҳастанд мардҳое ки мегӯянд ки масалан барои чӣ мерӣ барои чӣ ту фақат мерӣ ё ки масалан барои чӣ ту нигоҳ мекунӣ. пеш аз ҳама падару модар ҳастай. барои ҳар як фарзанд падару модараш ширин ҳастай. хоҳ вай духтар боша хоҳ вай бача боша асос падару модар ҳастай. кадом хоҳ 10 фарзанд бошад хоҳ 12 фарзанд бошад ҳар як фарзанд падару модарашро нағз мебинад ва ҳаракат мекунад ки масалан падару модарашро нигоҳ кунад. умуман ҳаракат кардан дар кор ки ба бӯи масалан акову додару хоҳару апа шудан дар кор не. масалан мебинӣ ки падару модарат бемор ҳаста ягонҷошон дар мекунанд ё ки муҳтоҷи ягон чиз ҳаста имконият дошта бошӣ ҳатман бояд ки нигоҳ кардан дар кор ҳатман эҳтиёт кардан дар кор. намихел дӯстони агар ки дар ҳақиқат масалан пеши очаи манда янгам мебуданд ё ки аком мебуданд ҳатман ман масалан хонаи мо намеомаданд очам чӣ қадаре ки ман мегуфтам. лекин аз сабабе ки пешонда ҳеҷ кад нестай барои ҳамин ман гирифта омадам ва ҳатто шавҳарам худашон низ гуфтанд ки биён ҳаминҷо шинанд ҳаминҷо дек гардан кати мо истанд. гуфтам ҳама вақт мегӯянд шавҳари ман. ана мехел дӯстони азиз нависен комментарияда чӣ хел боз яке аз тамошобинон дар комментария нависта буданд ки чӣ хел шавҳари шумо нағз ки кати хуштоманашон дар як хона нишаста сари дастархон мешинанд. шавҳари ман ихел нестанд ҳатто дар як хона намешинанд. ҳамхел гуфтагӣ буданд. худо ба шукр шавҳари ман чӣ хел гӯям ҳамчун бачашон ҳастанд. дар як дастархон дар як хона мешинем суҳбат мекунем дар як дастархон шита масалан хӯрок мехӯрем. ихел нест ки масалан ва ё дигар хонада мо дигар хонада бошем. ихел неста. ана михел дӯстони азиз ман равам ки вай кӯдакон намондестанд. хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. пага духтур рафтан дар кор ҳолид.